Салом алейкум, духтаро. Нигоҳ кунед, я эффект ёфтум инстаграм. Ғавси гардан танес мекарда. Эффекти инстаграм зуранда. Видео мекунӣ, хатана мешиноси, бовар кунед. Барои ҳамин кам-кам худтона дар инстаграм эффекто қати видео кунед, тамоман дигаре мешавед. Короче, духтаро, ҳамада салом алейкум. Ирӯз 1 июнай. Тобистон официально сар шуд. Дальше, духтаро, гӯш кунед. Чӣ хеле ки ман дар видеом фақат мегуфтам, ки ман қарз дорум, ман қарз дорум. Бовар мекунед, ман ҳама одам ки қарз гирифтам, нанавистам. Ай илома нанавистам тумш. Хай, ин ҳамин рӯзе расид, ки ман қарзома додестам наконец-то. Насиб, дар видеои оянда уже дигар қарздорои ман ду кас буданд. Ду блогер. Ва имрӯз ман ҳар қати теҷаминкада навистам, ки теҷаминка, ман тада пул мепартом, ҳамин пула да ҳама одам парта гуфтум, да я блогер, ки ман қарздорум гуфтум. Ана ман добна ки ман бинависам, ки ассалом, ман қарзи шуморо додистам, агар ки қасол гузашт наомедӣ. Дальше оз ман дар хонаи очам пас-пас гап задистам, ҳама хобанд, соат 6 саҳарай. Ва гуфтанем, ки миннатдорум беҳад ҳамон нафарое, ки мана қарз дода будем дар вақти даркорӣ, ва раҳмат, ки як бор бечоро мара нанавистиян ҳами одамо. Оз якум шадодестам, мумкин ки видеои мара тамошо кардиста бошанд, даже комментария намемонданд, ки мисол фикр мекунем, ки мара неудобно нашава гуфта комментария намемонданд. Оз ман як тара қарз шадодестам, як касигаш дат куда уш бо худитара камтар паси дига. Ана барои духтаро, ҳамаи и пешравиҳо ба шарофати Фаберлик шиданд, ки ман қарзом оста-оста баромадистам. Мо як чӣ марҳилаи финансовый кризис доштем дар оиламон, ба ҳамин хотир ман қарздор шудам ва маро дастгирӣ кардан ҳамин занако. Агар тамошо кардиста бошен, раҳмати калон, ки ин қадар тоқат кардед. Барои ҳамин духтарое, ки шумо маблағ да ниёз доред, зиндагитонро беҳтар кардан мехоҳед, ҳатман ҳамроҳи мо Фаберликда кор кунед. Уста-уста ҳамаш мешавад. Ман Фаберликда, чӣ хеле гуфтум, боварӣ надоштам, не ки оста-оста шуд. Ҳамин рӯз расид. Мақсади ман ин буд, ки ай қарзо ақаллан аввал халос шавем, ба оста-оста боз зиндагиро нағзтар мекунем. Ва чӣ хеле ки гуфтум, ҳамин саҳар ман хурсандӣ ма теҷи ҳамин када навистам, ки тез картата партом, ма қарзи ҳамин одаморо дада партом, ту парто, ки мада неудобно даже ҳамин одаморо навистам. Кае ки ту қарза партофтӣ, ба ман менависам гуфтум. Барои ҳамин, дӯстони азиз, касе мехоҳад мо кор кардан да Фаберлик, рақаморо мемонам, мада бинависем, ман худам ҳамаша мефаҳмонамтон. Беҳад кори осонай, пушаймон намешавем, маблағҳои нағз ба даст меорем, фақат кор кардан дар кора. Як якбора ҳамаш намешавад, духтаро, оста-оста. Рақамҳоро мемонам, ҳатман дар тамос шавед, бо чизе намефаҳмед пурсен, комментарияда бинависед, мо ҷавоб медиҳем. Подписчикои бинед, чӣ хушрӯ на цепочкаҳо. Манҷа ӯзи вообще-то чун чӣ харидания? Иначалара манҷа 10 000 сомон да қарз гирифтания. Қарз. Қарз. Ва қарза нағз мебинем да. Чанд грамм? Яки метием, а сари вақт метием. И 10,44 грамм. И вая хуб брендай. Ёд гирифт. Ранг як бор чӣ гуфта будем, шаб бугӯ? Дорика. Не, цепочка гранированный. Гранированный. Чӣ гуфтам? Бранированный гуфта будам. Чӣ кунем просто? Ҳечи. Ҳозир ман ҳозир нагирим. Ман қарз нагирим. Набине, фақат меояд тилло қарз мегирад. Наи, короче, 11 000 буда. Ҷои чаллаҳо да мегзарем. Гӯшворчаҳоям. Чаллачаҳои конкурси манижа як грамму чанданда, 800 сомон якташ. На заказайба. Хайне магазини Gold Gold. Ман ҳамин магазина фақат Италия Gold қати перепутать мекунам. И Gold Gold ай. Рафтем, манижамаш дад мудоро. Салом, подписчикои азиз, нигоҳ кунед. Ирӯз 28 мая. Мо мевахарӣ омадагием, манижа пикник дорад. Инаи зардолу 25 сум дай ва инаи гелос 15 сум. Гелосош хушруне ки зардолуошам. Конечно. Ама чӣ қимата? Манижа мехоҳад ки 10 сум хара, 5 сум хара. 5 сума гелос. Хеле чиз нест. На малина. Малина 8 сума мефурам. Малина чанд сум? 40 сум. Мехарем я сатилча. 1 кило. Тамошобино нигоҳ кунед, ино харид кардиян ово, намедонам ҳарчи ҳарчи торт. Ана ботанически омадан. 3 ҳафта шуд манижа мега ки ман пикник мекунам, ҳама тайёра. Ҳамо 3 ҳафта рӯзи шанбе борон меборад, нигоҳ кунед. Ирӯз уже сеюм ҳафта шай ки одамо пулоро супордагиян барои пикник. Ба гуфт ки алейка э чи хеле беседкада мекунем, гуфт чо кунем, атро дига роҳ нест. Одам бисёра барое ки хатмкунандаҳо омадиянд. Чӣ кунӣ? Суратгирии хатмкунандаҳо. Хулоса тамошобино манижашон ус рафтан, ҷо наёфтан, обратно ус рафтан. Чанд видеои саодата тамошо мекунам. Дар ҳами парк мея китоб мехонам. Рӯзои беборонӣ равад чётко медониста. Да ягон бор надам ки дар тари омада боша. Мо 3 ҳафта шуд омадаем, ҳамо 3 ҳафта шанбе, якшанбе борон аст. Мешавам подписчико кофта кофта омадем инаҷа. Наҳа. Ами мо набоша. Наҳа инаҷада. Барои ки замин тарай. Замин реально тарай. Хатареам нест неки. Куҷо? Дилафрӯз паши ҳам чизо дамастим мо бинем замин. Ба куҷоро гуфтасти тар нест? Эха инҷа зура. Биё, мусроша намегире? Инам хеле ҳозир инҷада тайёр мекунем. Муср бидай подписчико нигоҳ кунед, хурдян рафтиям мусрошона нагирифтия, не паразито. Ина инҷада дута дегдон будааст. Давай, тамом, биёре вай чизотуна. Короче, уҷа нашуд, бо лои бад бидай, бо иҷа омадем. Инҷада мекунем гуфтем. Цели телави авзлави ма, гап мегардонӣ бо малима, ахир ту меспори ҷарима, гирён дорум фарои далима, ганда тули асалима, сунни ту нарава пацанима, хита изло куни сари вақт, баъдака мешая салима. Рӯзе барги дарахт ҳама сабз мешид, ай тури дарахт себи нағз мечид, мешишти чормағза мағз чекид, чашму мура дида маст мешид. Чашму мура дида маст мешид. Курта зебидай да танаш, мега нашнохтум, нашнохтум майла. Магнитофону, саксофону, мегафону, рақсиданашаму баида. Ҳарду линҷаш гулбарин, нолубарин, механда ҳама майла. Короче, ирӯз и халқ фестивали тобистона рафтиста. Ҳамашон фасон када. Дилафрӯз, ҳанисе мака Дилафрӯз ай ҳама охирон дар корвон эмози. Манижа прическаша Надежда Бабкина кадай. Мо ҳама моем хе просто як Надежда Бабкина. Хатимон рафтеста. Вай такси неста. Ирӯз ҳаво гарме. Динам хе борони безеб буд. Ирӯз бо ҳаво гарм. Шоҳ паноҳам биде, хастаи роҳ омадам, оҳ нигоҳам макун, ғарқи гуноҳ омадам. Шоҳ паноҳам биде, хастаи роҳ омадам, оҳ нигоҳам макун, ғарқи гуноҳ омадам. راهی خراسان چنین، ماهی خراسان چنان، شاهی خراسان ببین بهری پناه آمدم. شاهی خراسانیم، رستم دستانیم، دستی مرا رد مکن، بر در شاه آمدم، بر در شاه آمدم. شاه پناهم بیده، خسته ای را آمدم، آه نگاهم مکن، غرقی گناه آمدم. شافی داره شفا، پنجره فولاد کو، در طلب شاخه مهری گیاه آمدم. مشهد مشهود من، حضرت محمود من، طالع مسعود من، نام سیاه آمدم. شاهی خراسانیم، دستی مرا رد مکن، بر در شاه آمدم. شاه پناهم بیده، خسته ای راه آمدم، آه نگاهم مکن، غرقی گناه.